Салом алейкум, бардор. iPhone 16 Pro Max, 15 Pro Max, 17 Pro Max овардагем. Дар Қирған, бардоро, бозори Фарғон, дукони 84, чор намуд iPhone овардагем, iPhone тақсим кисам. Нигоҳ кунед, бардоро, iPhone 17 Pro Max ден, iPhone 17 Pro Max 1400 сомон. Чу чихела телефоно, чихела? Телефоно зури бада, бача, папчика зинда басе, се бача, ҷои акаи супон бие, дукони 84. Ина, бардоро, биёед магазин. Магазини зури бада, бия, фақат айфон мехаре, роҳат мекуне, фақат алоқа мекуне, мегарде, лайкоро бизане, фомӯш накуне. Қати ака супоне, лайкоро бизане, фомӯш накуне, акаҷо. Ҳаракат куне, себачо. Лайкоро бизане. Я Ина. бачо. Сурати сева дидӣ? Сурати сева. Ҳаракат куне, себачо, лайкоро бизане, фомӯш накуне. Ина биёед, мардоро, магазини мо шаҳри Бухтар, бозори Фаровон, дукони 84, iPhone 17 Pro Max меқапи, нигоҳ кун. Меқапи, дар байли гӯшт намонӣ, катагӣ мекунӣ, мегарди центри Душанбе дар чуч. Ина, бачаҳо, биёед, марҳамат, шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, дукони 84, акси сардагем, iPhone 17 Pro Max, 16 Pro Max, любой хелиш 1400 сомон. Чор намуд iPhone овардагим, мардо, бенах мегирӣ, ди меқапи, сурат севгазагиш мекува. Аз центри Душанбе катагӣ мекунӣ, мегарди. Бисёр духтаро дар Душанбе ҳам хеле истифода мебаранд. Ина, бардоро, бе марҳамат, любой хел телефон ҳаста, 1400 сомон, доставкаш бепулай, 25 шаҳр дар вилояти Хатлон, бардоро, доставка бепулай. Лайкора бизанед, видеои нав нав мефирм, сонда меяд дар хонаи худо. Зинда бошед, себачо.